бародарои азиз, оё барои бор равон кардан ба тоҷикистон душворӣ мекашед? Пас ба ин компания муроҷиат намоед. Ин компания борҳои шуморо аз шаҳри Москва ва Московский област бо нархи арзон ба шаҳри Душанбе, Регар, Ҳисор, Турсунзода, Ленинский район, Ваҳдат, Рӯйбеш бе ягон монеат, бе ягон душворӣ бурда мерасонад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад. Албатта ки занг занед. Салом алейкум, подписчикои канали Мошинбозори ба номи Қарбонов. 18 фурӯш мегем бо савдо мешавад. Мана оли асон чарчама полни салон маша съёмка мекунам. Мана Мадеин Россия 015, яъне 015. Мана бародар барои савдо ба бозори деҳаи Қарбоншаҳӣ мана овардааст. 015 автомашинаи Мадеин Россия. Ака. Мана тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. Хуб, аҳамият битем. Хуб. Мана парокҳои мошин. Мана тарафҳои дар, тарафҳои чап. Дар шелай додаро ҷош 015. Мана хуб, салони 015. Салон ба дараҷаи олӣ. Ремонтаги аҳамият битен. Мана рулавои система. Хуб, магнитофон. Хуб, телевизор. Хуб, чхолои пеш, холикои пеш. Салон бисёр хушро. Мана холикои нағз. Хуб, мана потолоки мошин. Боз каминку ҳамаш зебанда. Хуб, кудо дарҷон? Ком випускай. 015. 2004. Ҳуҷҷатош? 8 моҳ ҳуҷҷат дора. Объёми мотораш? 1.5 инжектор. 1.6 инжектор. Газ, бензин? Ҳар дош. Чанд сом? 18 мегем бо чашам. Бо савдо мешавад. Боз муомила мешавад, не? Номери телефон? 909 11 51 52. Раҳмат, саломат бош. Занг мезананд, муомила кунен, иншоаллоҳ харидорӣ мекунанд. 07 бо хоҳиши бачакои Россия. Марҳамат. Мана ин додарам барои фурӯш ба бозори деҳаи Қарбоншаҳӣ довардагия. Ман ба навор мегирам. Балонош балонош средний. ҳар он чи шумо хоҳиш мекунем байнобат мегирем. жигулиҳо бисёртар ҳамин парогҳошон мепусанд бестар. ина парогҳои ҳамин мошина ман ба навор мепусам. Дар шелай додарҷон? Дар шелай? Дарошо. Салонша бигирем. Салонша ба навор мегирем, ҳа? Хуб, салони жигулӣ. Хуб. Мана телевизор доштааст. Телевизор, магнитофон ҳамаш кор мекунад? Телевизор, магнитофон мана дар салони жигулӣ. Мана скаминкои ақиб. Додарҷон, ком випускай. 2006 2007 мешавад. Хуб, 2007. Хуб, ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош ҳаста. Ҳаста, як сола ҳуҷҷат. Газ, бензин?
می بنزین خول که اینجکتر موتور мотори 06 інжектор اینجکتر хуб інжектор чанд сум 15000 нар 15000 агар қизи хайрдорӣ кунам боз муомила мешавад حتما نکن муомила мешидаст номери телефон 918 16 900 18 18 16 раҳмат саломат бош занг мезананд муомила кунем گرم میشه 15000 10000 астраҷи караван мана бародар барои савдо овардааст мана хоҳиш кардам ба навор бигирем ма аввал як ба наворш бигирам хоб всё свети ҷигари краскаш ҳама хел краскаи базет молодёжни ҳама хел хушрӯке осига дили хилма ҳамин свети мошин мурдес аст мана аҳамият дитем шумо бози салони мошина ма як панавор меберам хоб салони мошин хоб мана рулавои система пробегша мана бибинем хоб магнитофон конденсионер телевизор хоб мана поликҳои пеш хоб скаминкҳои пеш скаминкҳои ақибам як панавор бигирам кудо дарҷон ком випускай 2004 хоб 2004 евро 4 газ мотор 1.6 форсунка 1.6 1.6 форсунка я сол ҳуҷҷат ҳуҷҷатош як сола я сол ҳуҷҷат чанд сум 55000 мегем бу маслиҳат мекунем занг муомила мешавад номери телефон я ҳай кана бубинава номери телефон 35 907 907 38 38 79 79 78 раҳмат саломат бош занг мезанам муомила кунем манаи дута бародарам ростигап бисёр подписчикҳои ҳами қотили канали Қурбонов будастанд ҳомшарда москвада мана барои бачаҳое ки дар меҳнати муҳоҷироти меҳнатӣ ҳастанд мана чӣ гуфтанӣ гуфтанест ки алло нигаҳ шугура соғ сама меҳнора бандем биен алло насиб куна мошинои хуб биен шарифи саид ҳамадонӣ биё мошин арзун шида ҷура вақт хана кага меҳнора банда биё ҷура зинда бошед сарбаланд бошед як бор дига бародарон мегӯям ки алло тани саатат насиб куна баъди сипир биен соғ саломат саломат бош шумо ҳозир шоҳид ҳастем ки ҳамин барои канали Қурбонов ҳамин мошинро 500 сум 1000 сум арзон мекунанд шумо номи Қурбонов абги кулабача канал шад ямо эфир арзонш 1000 сум 500 сум мегзарам ай номи канали Қурбонов бги саломат бошен ҳазор раҳмат зинда бош видеора тез парту иншоллоҳ мана бачаҳо идодарам ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид мана автомашинаи Leganz мана заводской краскашай мана заводской краскаш будаст ма наз тарафҳои мошина ба навор мегирам видеошка дар интернет партош Leganz фақат хадавои мега тамом бози салони мошина моя салони мошина ба навор мегирам хоб кудо дарҷон салонда чӣ дорӣ конденсионер магнитофон боз чӣ дорӣ мана пробег рулавои
система. Хоб мана торпеда. Хоб скаминкои пеш. Хоб ақиб. Хоб мана коробка механик простой. Кадом выпускай додажон? Ком выпускай? Выпуски 99 уҷатуш. Як моҳи дигар уҷат дорад. Газ, бензин? Гази бензин ҳардаш. Объёми мотор? 1.8 простой. Чанд сум? 15 та. Агар қизи харидорӣ кунам муомила мешавад? 15 000 боз муомила мешидааст. номери телефон? намедониш аз ё? Хоб мана номери телефонаш нависондагӣ будааст дар лабавой. Хоб мана 997 34 24. Хоб занг мезананд, муомила кунем, иншоллоҳ харидорӣ. Хоб мана Opel очкаш меган ё? Astra 8. Хел хушрӯ мошини нав. Вагони ай? Мошин ҳисоби вагони. Мардак гирифтааст. Мана ба бозори деҳаи қардошаҳид овард. Мана Opel mana Astra 8. Dar shelay salon sha bigirам. Mana salon ами мусиқии тоҷикӣ надорад додарҷон? барое ки мусиқии дигар давлат баъд тамиқ мешавад модада. ёки бикшишам роя дақиқа. хел ҷон ози як дақиқа ки ма ба навор гуфтисам ин мошина як дақиқа мани. хуб мана салони мошин. рулавои система мана пробег. хуб мошини нав. хуб мана скаминку ҳама нав хушрӯ. мана скаминкуи ақиб. хай боз салони ақибша бо як бигирем бачо бо бисёр ина багачи салони ақиб мана марҳамат тамошо кунем. салон нав хушрӯ. хоб тамом кифояй. хоб мана запаскаш ба тамоми коридор. додарҷон ком випускай? 2004 ҳуҷҷатош? яксола ҳуҷҷат. газ, бензин? бензини холӣ. объёми мотораш? 1.6-16. чанд сум? ҷои қизиқиш дака биёмем. 40,000. агар савдо мешавад. муомила мешавад. раҳмат, саломат бош. номери телефон? 988 44 11 14. раҳмат, саломат бош. занг мезанам, муомила кунем, иншоллоҳ харидорӣ мекунем. ечка Mercedes ечка мана додарам барои фурӯш, барои савдо вардааст. Mercedes ечка последний выпускаш. последний выпуск. Меша созе нағзем. Ама тараф. Салом алейкум дистаб гирем. Я фақат на педалак мезондум. Рахмат. Беҳтарин кор. Беҳтарин. Мерседес ечка. Ман аз салонша ҳозир ман ба навор мегирам. Хоб сол выпуски ахирон бромагиш. Хоб мана коробкаш, механик, рулавой система, пробег, торпеда. Хоб скаминкуи
пеш тоҷ холош мана поликҳои пеш скаминкҳои ақиб хуб мана поликҳои ақиб баъд не состояние мерседес хуб додарҷон ҳозир як дақиқа гиҷош додар хуб ком випускай мерседес Выпуски на ячка последний модель хуб объеми моторуш объем чора мотори сиди нав ҳуҷҷатош нав тамом шуда хуб ҳуҷҷатош нав тамом шудааст не хуб хай савдо кишид бо мисол минус плюс мекунӣ не хуб чанд сум хуб 25000 қизи харидорӣ кунам муомила мешавад состояниш насх шуро хуб хада номери телефон 988 46 40 раҳмат саломат бош занг мезанам муомила кунед иншоалло харидорӣ мекунам караван и бародар мана барои савдо овардааст мошин ҳамаи мегирам ҳозир ман аввал тарафҳои қисми берунаша бигирам хуб мана и заводскои краска шай нав краска кардани хуб мана мошин подкрас карда 4 баллон нав мана салони ақиб мана салони ақиба ма як бора ба навор мегирам тарафи чапи мошина ҳозир ма як ба навор мегирам ҳозир ҳамаша мегирам хуб ҳозир хуб мана даро мағз наймункай ана салони опел караван хуб мана кулавои система хуб мана чҳоло полико ҳама қолин печ кардагӣ бисёр хушро мана скаминкои пеш мана скаминкои ақиб мана полико ҳама қолин задагӣ хушро нигавинкагӣ ремонт хуб кадом випускай додар соли 95 ҳуҷҷатош то соли 90 ҳуҷҷат дорад газ бензин бале объеми мотор 1.6 простой чанд сум 25000 қизи харидорӣ кунам муомила мешавад албатта номери телефон 918 99 59 88 занг мезананд муомила кунем иншоалло харидорӣ